درگه الهی چو هدیه رسیدی بر روزگار مادر خوشبختی آفریدی. ز درگه الهی چو هدیه رسیدی. سلام علیکم دوستان عزیز، روزی همه شما به خیر شادی باشد. ما کم کم خرید کردیم، مکتبم نزدیک اومده است، نمیخواد چی خیلی وزیرش می ای هر چی کم کم خریدستیم. یای بچه مای نمی فلاماستر خریدیم، кисточка و قلم و краска цветной бумага خونه در داشتم، با خیلی نو خریدم شونه برای مکتب گفته. ای пластилина 24 цвет داره، بچم دا گرفتیم با клей کتی. یاش باشه ای دخترم، خیلی دخترم первый классника ایده بسیار بد خیلی قلمشون با گرفتیم، قلمم بسیار دارم خونه ده نو گفته با گرفتم. یارا خیلی قلم ها را در مکتب استفاده میبرن، کهنه‌هاشون باشه خونه ده خیلی. نمیخواد دوستان عزیز، اشتم خیلی گرفتم، اشتا пластилини майда گرفتم، خیلی یکم классай و فکرم کار نمیاد. بعد цветной бумага گرفتم، اشتم هر دشتا یخله цветной бумага خیلی اصولانگیاشونه بود چند که دیگه خونه ده داشتم. از یک لباسای گرفتگی من نشون میتم، خرید مرده کردگی لباسشونه. شما به حال که همیشه مردکا خرید کرده تونستین یا نه. چند روز شد می رایان خودمان میرم، میگفتیم پیشکی ای سراسیمه نشیده مگازینا را بینیم، یگان چی محکولی ما نگیریم. دخترم ده دو پر لنتا گرفتم، خیلی رزینه کشه با دو تای دیگه وای کهنه داشت. این سپرتی یونیفرمش های دختر ما از صدوات گرفتم، برو را همشه شوهرم گرفته، یگان چی ما ویبر نکردم چون چین کرده گرفتیم. 1.5 هزار ده میاره گرفتیم کتی بروکش سپرتی یونیفرم را. یک تای دیگه داشته سالانگی سال خیلی مکتب نرفته بود، ما پیش مکتب گرفته بودیم. خیلی نامش خیلی نمیدونم چی میگن، خیلی остинош калтау то зонуша доштак. Бо як юбкача гирифтем, носки сафед хеле турдорак ман нағз медидим. Баъд анами куртара гирифтем, материалш беҳад нағз мада маҳқул шид материалш. Ана ҷош гулча дора, гулчаош хушрӯ. Хеле хеле мепӯшонамшон бо нишон метиҳем. Дута колготки гирифтем, занг задан ки ҳамин як пачкаи митай колготки 6 пар будай 800 рубл да метим гуфтам. Гуфтам хай нагирем, гуфтам бо дуруст пас хунук мешава, тинак ай суратиш маълум шуд ки тинактара. Гуфтам хай ами 2 моҳ мепӯшам, ду таш басанда, 2 моҳ 3 моҳда бо ғавсаракош мегирам. Дута колготки. Баъд ана мера усол харида будем духтаро, ина бинем, ям хушрӯакай сиёҳай, колготки сиёҳ дора, ба колготки сиёҳ мепӯша. Мебинед, ям хай ба навбат мепӯша, ду пар боша бо сустарака. Инам хел ҳозир бачамам нишон метиҳам. Иниш колготки сиёҳ, ишам нигина дора. Инам хел ай духтарам хай тамом, бо ай бачама нишон метиҳам. Ина киртаи сафед якта гирифтан, якта кабуташ дута. Баъд попуши гирифтиям, хел попушиёш. Дар тарафи мо фарқ надорад ки чӣ хел форма мепӯшанд, сиёҳай кабутай ҳамра чанд соле ки ҳаминҷа мехонам, фарқ надорад ки чӣ хел мо бигирем нагирем. Ҳамора маълимаша гуфтем яке бо ягон қонуни нав набуромада боша ки мисол кастну буруки кабутай сиёҳай. Гуфтан чӣ хеле ки ҳар сол мегирифтем, ҳамин хел фарқ надорад ки шумо чӣ хел либос мегирен. Баъд кастну бурук гирифтемша кабутай. Михел ҳози кастумша ҳози пӯшонда надидам шуна, рости вақт нашид, дина омадагӣ будам, дигар поям корубор, дигар вақт нашид ки танаи кӯдакода пӯшонам вай кунам, бибинем шуна ки мешава ё ки не. Инаи костюмуш. Расту нахариди, на? Инам хе. Ҳозир кӯя бупӯша бинемша. Ҳозир бисёри чиёра нагирифтем, духтаро, дафтар нагирифтемо, алибом нагирифтем, сумка бо попӯшое ки дар физрашон мепӯшанд, дурунпӯшак ҳозир бо ҳар як ташта бо дутаи попӯшӣ гирифтан дар кор. Барои дуруни мактаб пӯшидан, барои физрашон ҳозир нагирифтам. Чӣ хеле ки гуфтум, аками саросима нашида ҳар як магазин дуромада вибр карда мехел гирифтестам. Ира хай либосошона ай садавод гирифтан, дафтарушкаша ами райони худмон гирифтем. Чиёшона бигем средной бумага, ам хел чиёшона ои дафтарушкаи хел вай нагирифтем. Бачам дора дафтар бисёр дорам хел тав задагӣ. Бояд сета чорта математика забон мегирем ба духтарам да вай математикое ки ами клеточкаош калонтара ам хеле барои первый классник, баъд забони хадмайда. Бетугму меши иҷи биё, пештар биё. Ина дӯстони азиз, нигоҳ кун. Устоб ху қафо, ситрафта. Хусрубе. Сура негирту. Ина дӯстони азиз, либосҳои духтарам қафото бухо. Инами хеле ҳозир хай мӯи саршта ҳечи назадам. На калготкиёш. Инами хеле ҳозир спортивный формашам пӯшонда мебинем ку чениш ҳаст ё ки не. Ҳар дод беси амҷа. Устар. Инами хехай сар формаошона баҳотен дӯстони азиз, чӣ хел гирифтем сар формаошона. Анаи лиманги либосаш нишон додагӣ. Усто бухо. Хай насиб боша. Бо сентябрда мехай форма мекунем шуна бо. Дӯстони азиз, ина корхона, ина хочора бинед. Амка хоҷ меброяд ки ҳечи наовардам ки айс чинам. Хай вақтам нестай. Ами афтоб ки биромад пичала мешан сар салқини да бичини хушрӯй. Ина бине раҳо да пуррай усно да биромадагӣ хоҷ. Амка бисёр шида имсол ки ина бинен ая глав биромадагӣ ай. Мегӯи корида бошӣ. Ина бин. نم نمی شبهای به پایان او، گریه ها از دیدگان جان او. Ишта боша гӯшту картошкаву болгару помидор андохтам мехай пиёз дам партофтам шамхай иштавар меша. Соат ним такам 8 бегай ай кор омадистам. Ними кором нимкола монд. Рости ҷои чойхӯракшона духтаро шишта буданд, чой хӯрда, дигар ҷош ҳамаша уборка кардам. Бояд соҳиби хона пагаҳ биёя. Барои ҳамин пешаи омаданаш гуфтам я хушрӯ уборка кунам. Хай ака я ҳафтада ду бор се бор мерам, бо чӣ хеле боя порядка кунам гуфта. Ки вай накардан. Духтаро нахестан, гуфтам хай пагаҳ миём. Мондагиша хай ба уборка мекунам. Ҷои чойхӯракшона. Хай, дӯстони азиз, раҳмат, ки бо мо ҳастед, видеои моро тамошо мекунед, лайку комментариҳои беҳтарин менависен. Касоне ки канали мода подписаться кардагӣ нестанд, подписаться кунед, лайку комментария фаромӯш накунед. То видеои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.